Мо ба пеши як бародар рафтем. Рости гап, ана 2 рӯз шид, моро фарёд кардесуданд, ки бием ба ҳамҷара, бием ба ҳамҷара. Хидде ки ба як метро рафтем. Ана ба чӣ сабаб? Ба сабабе ки ҳамин бародара як бародари дигар корча қади зарб дастай, аммо ҷигарашра камтар залал додагӣ будастааст. Ана ба ҳамон хотир, бародарои азиз, ин бародарро аз больница баровардам, ба хотире ки маблағаш нарасонд. Ин бародар дар Москва аст. Ана ба ҳамон хотир, бародарони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам. Ин бародар беҳад бародари хайрхоҳ будастааст, дасташ дар чандин одамо расидагӣ будастааст. Ба ҳамон хотир, бародаро, имконияташ боша, аз барои Аллоҳ, ана чанд қадаре ки зуртон мераса, мақсад, ҳамин бародарро дастгирӣ кунен. Беҳадди бад нағз мешава. Чанд қадари зуртон мераса, бародаро, 100 рублай, 50 рублай, илоирам 10 рублай, илоирам надошта боше, дар ҳаққи ҳамин бародар дуо кунен. Бениҳоят хуб мешава, ки ин бародарро Худованд шифо бита. Ана бовар кунен, ман рафтам, дидам ин бародара. Хай, ман видеора мемонам, дар дальше ш тамошо кунен. Ин бародар, бовар кунед, чанд қадар дилаш ҳамо халтаи раҳм дастай. Бовар кунед, чандин бор, амо чиш бигем, калазардое ки омадан, ки мақсад барем заявление бинависем, барем маҳкамаш кунем, ира бикобем, биёбем, барем маҳкамаш кунем. Бовар кунед, дилаш нашид. Гапҳое зад, ки бовар кун, ман медонам, дилам хун шид. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки мега, ки модари ҳамо шояд мешунава, ки фарзандаш маҳкам аст, оҳ мекаша. Бовар мекунӣ? Нигаҳ кунед, ки чанд қадар танаш маибай мардак, ҷонаш буроместай. Фикра нигаҳ кун, ки фикр дар куҷо рафта истодааст. Ба ҳамон хотир, бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, ана битонен дасти худтона бирасонен, дасти кӯмак кунен ба ин бародар. Бовар кунен, беҳтарин савоба соҳиб мешавен, иншааллоҳ. Натонистем, бародаро, дар ҳаққаш дуо кунен. Ана ман номерои картаи ҳамаи бародара худшам мемонам, номерои телефоншам мемонам. Агар ки бихоҳен, марҳамат, занг бизанен. Ина чӣ хеле ки хутунда маъқулай, бародаро. Ана баъд ба ту, бародари азиз, ҳамин видеора ки тамошо карде, ҳамин видеора ки тамошо карде, ман аз ту хоҳиш мекунам, бародарона, рав, дар ҳаққи ҳамин мардак ҳамин кора карги, брат, дар бари ҳамин мардак чих бест, иқа беномус наша. Ту наёфти дига одам, як одамеро загӣ, ки ин мардак медонӣ, ки хайми бародаро, кадомеш ки бишиносанаш, медонанд, ки ҳамин мардак кияй. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, Худованд нигаҳбонтон боша. Дар ҳаққи бародар дуо кунен, бародаро, аз дастон мерасидагия илтимос бикунем, беҳад нағз мешава. Худованд нигаҳбонтон боша. Салому алайкум, бародаро. Имрӯз мо ин бародара хабаргирӣ омадем. Ин бародара корча задагияни, параш маиб шидагиай. Мо ба он хотир омем, ки бародари як дастгирӣ кардан дар кор. Ана имконаташ боша, бародара як дастгирӣ кардан дар кор. Худованд ҳеҷ каса ба ин рӯзо наёрад. Шумо худтон нағз медонем, ки ин фалокатҳо дар сари ҳар як таймо мешавад. Ба он хотир, имконияташ боша, бародаро, дастгирӣ кунед бародара, беҳад нағз мешавад. Кадомед ки наметонед, дар ҳаққи бародар дуо кунед. Ҳам як бадбахт корчаш задагиай, ҳечи гап надорад. Худованд дарда ки дод, шифоша немета. Ҳамин бародар ягон гап гуфтанӣ дошта бошад, хай, набои бародар. Ассалому алайкум, бародаро. Аки моро ҳам хезадам, мо аки чӣ хел бугум, одама як 2 рӯз кофтем. Хай, боиқа фикр кардем, хай, вая муча дора. Аки дигар нанавистем ягон заявление, ҳичи нанавистем. Агар ягон ҷода мара дида иста боша, ма бароям мегӯм, ки як бор биё, худаш медонад ҳамун ҷои задагит, биё, номерои телефонам метавонӣ ёфта, як бор биё, қатъи дар пеш гап занем. Як ҳамада Худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳамин як чизае да, бародаро, ҳар кас ин кора намебахша, аммо вақте ки одам зарраи камтар эмон дар баданаш дошта боша, фаромӯш накунем, ки ҳамин бародарро нигаҳ кунем, ки чӣ қадар кор кард. Я загишае, ҳатто ҳар рӯз дар дари хона мега, мақсад ҳамин калазарди судагие, ки биё заявление бинависон, биё заявление бинависон. Ҳамин бародар фикриҳо модари амура кадава наменависона, ки ма будои ҳамин бачарам набаранд, маҳкам накунем. Хай, бародар, хеле ки диди ҳамин бародара, хеле беҳурматӣ накард. Ҳар ҷое боши набоши, ана фаромӯш накунем, ки мо Худованд дорем, ин Худованд ишон мета. Ба ҳамон хотирам бародар гуфтеса, биё, ана ин бародара дар қанаташ чих бес. Вақте кора кардӣ, биё, чих бе дар қанаташ. Чанд қам мегрезӣ? Як рӯз мегрезӣ, 2 рӯз мегрезӣ, 3 рӯз мегрезӣ, оқибат меғалтӣ. Хай, намози ҷоша ишон метем. Бас ше, бас ше, тамом, бас ше. Хайрам, хеле бародаро, чӣ хеле ки хитон дидем, ана номрои ака ки дар кор боша, мо номроша мегирем. Мақсад, кадомед ки мехоҳӣ занг задан, марҳамат, ина занг мезанем, найҳолиш бохабар шем. Иҷа киҷо даёзи вообще хеле ҷудаем? Капотня. Капотня, ҳа. Метро Братиславский. Хайна, метрошам ҳамашам гуфт. Мақсад, конед ки желание дорӣ, марҳамат, ина. Худованд нигаҳбонтон боша, дар ҳаққи ака дуо кунед. Паноҳи Худо боша.